масъулини боздоштгоҳи Оши Қирғизистон ҷасади ду гумонбар дар марги як навраси 14-соларо ба наздиконашон супурданд. ба иттилои мақомот, Машраб Шодибеков ва Султонбек Худойбергеновро шаби шанбе ба якшанбе дар ҳоҷатхонаи муассисаи ислоҳӣ Овезон пайдо карданд. ман аз писарам пурсидам, ӯ қасам хӯрд духтаракро накуштааст ва дар ҷиноят даст надорад. ӯро бо шиканҷа булату кӯб маҷбур карданд ки гуноҳро ба гардан бигирад. ҳамааш кори дасти милисаҳо аст. ман аз президент мехоҳам ки қазияро хуб таҳқиқ кунанд. наздикони яке аз боздоштшудаҳои фавтида номаи ӯро нишон медиҳад. ӯ дар он аз пайвандонаш хостааст вакили дифоъро иваз кунанд. вай дар нома гуфтааст ӯро милисаҳо дар боздоштгоҳи қадамҷой шиканҷа карданд. волидон мегӯянд нафаре ки талош дошт бегуноҳии худро исбот кунад, наметавонист худкушӣ кунад. писари ман бегуноҳ аст. ӯ ҳеҷ гоҳ наметавонист чунин коре кунад. сигор намекашид, шароб наменӯшид. парирӯз ӯро ба ин ҷо интиқол доданд ва имрӯз мо ҷасадашро гирифтем. сару шикамаш бурида шудааст. мо барои колбадшикофӣ иҷоза надода будем. ба иддаои волидон ташхиси тибби судии ҷасадҳои фарзандонашон фаврӣ ва бе иҷозаи онҳо анҷом шудааст. дар раванди ташхиси ҷасадҳо намояндаи маркази зидди шиканҷаи Қирғизистон ширкат кардааст. ҳангоми тафтиши ҷасадҳо мо дар бадани яке аз фавтидаҳо доғе дидем. пурсидем ки ин чӣ аст. коршиносони ташхиси тиббии судӣ гуфтанд ҳангоми аз бандидор гирифтани ҷасад ӯ ба рӯи фарш афтодааст. хадамоти иҷроии ҷазои Қирғизистон хабари марги боздоштшудаҳоро тасдиқ кард, аммо тафсилоти бештар надодааст. доститонии Кул хабар дод ки алайҳи кормандони муассисаи ислоҳӣ бо ҷурми хунукназарӣ парвандаи ҷиноятӣ боз кардаанд. дар ҷасадҳо ягон осору осебе дида намешуд. тафтишот идома дорад ва ташхисҳои тибби судӣ гузаронида шудаанд. ду боздоштшуда ки ба гуфтаи мақомот худкушӣ кардаанд, дар таҷовуз ва марги як навраси 14-сола гумонбар дониста мешуданд. рӯзи 4 сентябр дар зери кӯпруки роҳи Ош Разоқов сокинон ҷасади духтари наврасро пайдо карданд ки дастонаш баста ва дар гарданаш осори буғӣ шудан ошкор шуд. дар робита ба қазияи куштори наврас 4 ҷавон боздошт шуданд. ба иттилои тафтишот ҳамаи боздоштшудаҳо иқрор шуданд ки дар ин ҷиноят даст доранд ва ҷои содир кардани ҷиноятро ҳам ба тафтишот нишон доданд. чанд вакили парлумони Қирғизистон пешниҳод карданд ки ҷазо барои куштор ва таҷовузи кӯдакону наврасон сахттар шавад. дар 7 моҳи имсол 1160 ҷиноят алайҳи кӯдакон содир шудааст ки беш аз 100 ҳолати он марбут ба таҷовузи ҷинсӣ аст.